Салом. Овозон гирифтам, хаки қуртқон дар кадаста. Имрӯз термини духтур дорем барои Фаромарз, барои кӯдак, ки ҳама соқу саломатам. Коғаз замона ки кӯдакои мо проблема надоранд. Инҷода чизакои вкусняшки. Лифтажда дорем. Я миллиона хеле нишон те. Реклама дори. Эхам хена. Аппараторшон, аппараторшон хеле дарах. Аппаратор куҷо мераву мардак шишт? Бо ини мешина. Охе овозон гирифта, қуртқон дар дорад. Видео дар хеле меган. Хеле истагин дар пеши анҷо. Мега, привет всем, бай хеле мега. Аппарат тоже реклама дор. Ана вай раҳрава кор намекарда. Ин мардак лицо сар ҳамқа ҳаво хунук шуда, як як бора ки ман нафаҳмидим, ё амиҷа биромадан, бо амиҷа стоп кардан кор мекунам. Мо қадимаша омада будем, кор шуд. Мо як соат ждать кардем. Фаромарзи доброжелатель велик чира бидро биши гуфт. Мардак фомада инҷа одам ҷои худаш. Ой, мардак ҳамҷара бо ҳамҷа фаро мумкин хато карда. Ҳозир як одами дигар бия, бо бидро, бидро бугумайли. Он омад, вай хафа чеда иста. Вай перепутал кард. Боз боира рахте, вайли бой шуштанакам рахте хати ароваш. Чӣ гуфтани будам? Подписчико гуфте, чанд рӯз видео нестай. Ман вай тамошо кардистам будам, Зебосанам 2019, панҷимуш дар расидам. Канал ма дори ҳар рӯз видео. Канал тажан дар ма як. Чи панҷимуш дар расидам, Хуҷанда тамошо кардам, Бохтар ҳам, Қурғантепара тамошо кардам. Хуҷанда о духтарош қа қалб баланд будиян, ҳамаш як аз як 70, Хуҷанде. 1,70, 1,80 қадошон. Ой, телефон қариб меғалтид. Хай, гапузанишонам зур. Ана иҷарам тамошо кардам, Кулоб вообще духтарош ҳам шустрый ки. Ҳозир Кулоб даем, Кулоба тамом накардам, барои тамбалӣ карда видео накарда, шишта дар хона Зебосанам тамошо дорум. Ой, нама бе. Ма чӣ намекунам? Тамбалӣ када. Иҷа чӣ бошад? Эч а бо чӣ гуфтанем дом мада нанависем, ки адабӣ гап зан, сухан ронда наметонӣ. Ман иҷа шумо дар Радиои Озодӣ нестам, ки адабӣ гап занам. Ан хеле тоҷикӣ Имрӯз дар шабакаи чиста Таҷима тоҷикӣ гап, ман хеле гап намезанам. Салом, субҳатон бахайр, шумо дар шабакаи Таҷимама қарор доред. Илтимос, ба ман лайк монед ва обуна шавед. Короче, ман мегӯм, ки салом касе да намефура коксте наиҷа. Манам хеле гап мезанам, чӣ хел фаҳмидед? Ҳама дуре, ҳама дуре пеш мебиём. Кас намефураша, марҳамат. Ман иҷада дар хонача маҳкам то накардам, ки О, пеши- забони ноб қати барои шумо гап задам. Ана хеле гап мезанам. Кай ки ахбори ТВТ да кор дуромадам, ба хай адабӣ гап мезанам қаттон. Ба диққататон раҳмат. Канали ма дуре, ҳар рӯз барои шумо. Омадем, духтар, 8 минут пеш омадем, ждать мекунем 8 минут. Коляскада берун ондем, хушмон набуд, бариф бурорем, борон мебора уже. Кудаки бадалайҷи инҷада хоб меравад. Омедем, ай духтур, коғазмона ҳоли бо баъди як ҳафта биёй, ба ҳама шумода менависам, метиём. Ба пути дуромадем инаи булочкахонаи Кампс дуромадем. Бихаре промокод дадим. Ҳоха булочкаош ба маза. Фақат нанависе ки даи булочкаҳои и компания составш да желатин аста гӯшти хук. Барое ки ҳама комментариҳои мада ҳам хеле менависанд чизе нанишонадами гӯшти хук. Я бини булочка қати чи аст? Вай видеои вай о қадар просмотр гирифта гӯшти хук д замина бинед чӣ хел баргрезӣ сар шуд. Я мошин басияншаку айру 120 рафт ки ман қариб пара я бо такси рахша овардиам. Такси ҳайдорю камера дорам. Машашон дадаш магазин дуромадан. Кӯдаки ма гиря кард, мара сир кардан ай магазин. Азиз дард дорумшона. Тараф буромад. Ҳа? Чӣ додантон? Ассалому алайкум. Я дона додантон. Смайлика чия? Чӣ додантон? А, ё ҷамъ кардисти. Чӣ харидяни накун? О, пол, чипсы, мипсы. Ма ду дона анҷир харида будум. Кани? Анҷирои ма кани? Анҷир да хӯрдам мисол нигоҳ кунед. Ду дона анҷир. Я донаш 5 сом. 5 сом? Не. Чанд дирам? Кирч 50 сент. Панҷ мешава? Ҳо, 5. Хай биё ҷамъ кунем бирем. Омадам зарядмонӣ телефона як секунд оли нашиштам сар шид. Ҳечка нест, ҳама чӣ рафтагиам. Беғарз Адилафрӯз ҳама ужин рафтиям. Наконец-то розеткаҳо холӣ. Хушбахтӣ. Чӣ мегӯй? Ҳамаи ҷо бардак. Нигоҳ кунед. Шкафҳоро нигоҳ кунед. Даже обувҳо дар болои шкафҳо. Кроватя нигоҳ кунед. Бозори Путолский. Наҷа бозори Путолский бачаҳо. Ҳамаи чӣ партофтагӣ. Маша дар оҷаи интернет нигоҳ дора. Маша? Ба фикри шумо чӣ қайҷа имрӯз бардак бошад? На комментария нависед фикротона кани. Барои чӣ дар хонаи мо бардак аст имрӯз?